гурӯҳҳои террористӣ манфиатдор аз он ҳастанд, ки давлате ки нотинҷ мешавад, дар он ҷо яроқа савдош осон мешавад, савдои маводи нашоовар осон мешавад, савдои одам осон мешавад. Умуман ба онҳо як майдоне пайдо мешавад, ки корҳои ғайриқонунии худро озодона анҷом диҳанд. Барои ҳамин онҳо омодаанд бо ҳар роҳу воситае ки набошад дар мамлакати тинҷ як мамлакати ҷангзадаро ба вуҷуд оранд, ки чӣ тавре ки мо дар ҳамон давлатҳои Сурияву Ироқу дигараш ба мо рӯшан шоҳид аст, рӯшан як равшан аст. Барои ҳамин ҷавонони азиз, аз ҳар яке шумо хоҳиш мекунем, ки ба ин гуна иғвогарон, ба ин гуна хоинони миллат, ба ин гуна бадхоҳони миллат, ба ин гуна қаллобу як террористон ҳаргиз пайравӣ накунед. Шукронаи ҳамин давлат кунед, шукронаи ҳамин тинҷу осоиштагӣ кунед. Шукрона кунем, ки бояд дар ватани азизамон мо сарбаландона озодона зиндагӣ намуда истодем.